ҳамада салом, хуш омадед ба шабакаи оламӣ. Номи ман Муҳаммад Сидиқ. Имрӯза видеоролики мо картинка бозорай, се мошини фурӯшие. Ҳатман видеоролика то ахир тамошо кунед ва лайка биҷиқед, подписатсия кунед, зангулачара зеркунед то аз видеороликҳои нав бехабар намонед. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш доранд, ин рақамҳои мо дар рӯи экран ҳатман равон кунед бо тариқи имо, WhatsApp, Viber. Chevrolet Epica дар Москва қарор дорад. Объёми моториш D, танҳо бензин, соли бароишаш 2007, нархаш 350,000 рубл бо савдо мешавад. Дар ҳолати хуб қарор дорад, литсензия барои таксӣ дорад, срочни фурӯшия. Фурсатро аз даст надиҳед. Барои маълумоти пурра рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Мерседес дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Рангаш сафед, кузаш седан, коробкаш механик, объёми моториш 0-10-6, бензин, газ, соли бароишаш 1990, нархаш 15,000 сомонӣ. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Мерседес S Classic дар шаҳри Қурғонтепа қарор дорад. Кузаш седан, коробкаш механик, объёми моториш 1.8, бензин, газ, соли бароишаш 1995, нархаш 29500 сомонӣ. Барои маълумоти пурра рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Astra дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Объёми моториш 1.6, рангаш сиёҳ, бензин, газ, коробкаш механик, соли бароришаш 1993, нархаш 14,000 сомонӣ. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Аккумулятор надорад, ҳуҷҷат надорад, дигар ҳамаш 100%. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Бо ҳамин видеоролики мо шумо ба охир мерасад. ҳатман дар видеоролик лайк бигзоред ва дар канал обуна шавед ва зангулачаро пахш кунед, ки то аз видеороликҳои нав бехабар намонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.